алейкум, ина мардуми Тоҷикистон, халқи тоҷик дар аэропорти Внуково чӣ азоб кардист, ина занако, кӯдако ҳама дар замину хованд. Ина мардум ҳама сарсон, саргардон, намедонанд чӣ кор кунанд. Ина ҳоли тоҷик дар аэропорти Внуково. Бо як бор дига мегӯям, имрӯза число 21 марти 2020. Ина ҳоли мардум дар аэропорти Внуково. Чӣ мардум дар инҷо хованд, ҳама сарсон, саргардон. Ҳеҷ кас намедонад чӣ кор кунад. Ина занако дар инҷо шитагиан, ҳама занак як рош нишон наметавон, чиш дар кор нест. Ина желательно бародар чизое боша ки ҳамун мисол тақсим шава, хӯрда шава. Тим боли ҳозир дар ин рӯи замину ҳама ҷо медонед ки касалиҳо рафсода, и мисол вирусҳо бародаро ҳамун авқоту овшон дар ҳаминҷа дар коранд. Касе ки мебиёя авқот биёра бораям бародаро, иншаалло ов дар корай, нон дар корай. Алло ай ҳамаи мо шумо розӣ боша. И рӯзҳо ҳам мегузаранд иншаалло. Ина пасол омасодай бояд самолёт ташкил шава, аэропорт алҳамдулилла ай дамадидов дина рафтай. Дина ин бародаро да ҳамин Жуковския директори аэропортуш авқоту ову нон овардай миннатдорӣ карданд. Барои ин бародарое ки мебиёя касе, шумо ҳам иншаалло як камками ғайрат кине. Алло ҳамаи шуморо ҷазои хайр тия. Салому алейкум раҳматуллоҳи баракоту. Бародаро имрӯз 20 март дар аэропорти Жуковоем. Ани бародаро ҳамшариё баъзеш 2 сутка, баъзеш 3 сутка шида ҳамиҷа даанд. Ман нав омадам, рафтанӣ нестам, одам гиселкинӣ омадам. Ами бародаро да ҳамиҷаан унауҷа шоколадница нархош қимат бисёруш пулошон тамом шудааст. Ай бародарое ки гиселкинӣ мебиён ҳамиҷа Жуковский аэропорт. Касе ки хайр мехоҳа омадан тода, ҳар касе чанд хай метавона бародар маҷбурӣ неста, ихтиёран бисмилло ба хотири Аллоҳ барои бародаро, барои ҳамшариё. Мисол нони гарм мегира, ов дар корашона ҳатман ҳамун овои 05 хай ягон упаковка, ягон 10 та 20 та пирашки мегира, ягон самбуса мегира, авқот мегира.